لطفالله نوروزов сардори риёсати маорифи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мебошам. ба ин вазифаи пурмасъул аз 1 декабри соли гузашта таъин гардидам. ҳадафи мо маорифчиён таълиму тарбияи насли наврас аст. дар иртибот ба воқеаҳои 25 ноябри соли гузашта ва мураккаб гардидани вазъи ҷиноии вилоят алалхусус шаҳри Хорух, тамоми сокинони бонангу номуси шаҳру ноҳияҳои вилоят мавқеи худро нисбати ҷинояту ҷинояткорӣ нишон додам. ман низ дар қатори дигарон мавқеи худро ба вазъи ҷиноятии шаҳри Хорух изҳор дошта будам. шаби 29 январ соати 8 бегоҳ ба ҷои хоби ман воқеъ дар қабати 4 бинои риёсати маориф ки бар Хорух ҷойгир шудааст, саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи Хорухи болои шаҳри Хорух Маҳмад Боқир дар ҳолати мастӣ зада даромада аз ман пурсид ки та куҷо мешавӣ. дар ин посух гуфтам ман тоҷикам, зодаи ноҳияи Ванҷи Бадахшонам. баъд инро шунида ӯ ба ман дарафтод ва тамоми муқаддасоти ман ба модарам, ба зану фарзандҳоям, авлодам нисбати мардуми Ванҷ даштному ҳақорат карда маро мавриди лату кӯб ва шиканҷа қарор дод. бинобар сабабе ки Маҳмад Боқир бо худ силоҳи оташфишон дошт, ман ба ӯ сару кор нагирифтам. маро зери шиканҷа маҷбур кард ки та ванҷӣ либосота ҷамъ карда аз Хорух баромада дафн шав ва аз бино бо таҳдиди силоҳу шиканҷа берун кард. ман маҷбур аз бино ва аз маҳаллаи Хорухи боло баромада рафтам. бояд як чизро қайд кунам ки моҳи декабри соли гузашта вакилони халқ ва сокинони Ванҷу Дарвоз оиди чунин ҳолатҳои маҳалгароӣ ба таҳқири ванҷиҳову дарвозиҳо дар шаҳри Хорух аз ҷониби саркардаҳои гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ изҳори андеша намуда қайд карда буданд ки дар сурати идомаи чунин аҳвол онҳо маҷбуранд ба дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ҳамроҳ шаванд. дар ҳақиқат ман ягона нафаре будам ки ба ин ақидаи вакилони мардумӣ ва сокинони ноҳияи Ванҷу Дарвоз зид баромада будам. он таҳқиру шиканҷае ки Маҳмад Боқир нисбати ман кард, ба хулосае омадам ки дар ҳақиқат ақида ва пешниҳоди онҳо оид аз ҳайати вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баромадан ва ба дигар минтақаи кишвар ҳамроҳ шудани ноҳияи Ванҷу Дарвоз дуруст будааст. ин маротибаи аввал набуд ки ба ман аз ҷониби ин авбош Маҳмад Боқир мавриди таҳқиру таҳдид қарор нагиранд. бори аввал охири моҳи декабри соли гузашта Маҳмад Боқир ба ҷои кори ман даромада маро таҳқиру дашном карда буд, лекин ман аз нигоҳи мардӣ ба касе муроҷиат накарда будам, аммо пушаймон шудам. ман ба сокинон, зиёён, аҳли ҷамоатчигии шаҳри Хорух муроҷиат мекунам. эй сокинои шаҳри Хорух, ман ку ягон корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ё сохтори қудратӣ нестам. ман як омӯзгорам, ба тарбияи насли наврас машғулам. худ қазоват кунед ки ба мани омӯзгор аз ҷониби гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ чунин фишору таҳдид ва таъхир раво дониста мешавад. пас вой бар ҳоли он донишҷӯён, вой бар ҳоли он тоҷирону соҳибкороне ки аз ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ ва дигар минтақаҳои кишвар ба шаҳри Хорух меоянд, ба онҳо чӣ гуна рафтор мекарда бошанд. ман ҳам сокини Бадахшон ҳастам. ба 5753 омӯзгорони вилоят, зиёён, собиқадорон, калонсолон ва тамоми сокинони шаҳри Хорух муроҷиат карда мегӯям ки укани хезед як зиёиро тарафдорӣ кунед. равед ҳамакаса дар назди хонаи Маҳмад Боқир эътироз кунед ва ӯро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бисупоред. то кай ҳамаи мо бетарафӣ мекунем? бетарафӣ магар бешарафӣ нест? мутаассифона барои як ҷинояткор бармехезем, эътироз мекунем, ба майдон меоем, аммо барои ман як зиёӣ ки зери шиканҷаву таъқиб қарор гирифтам хомӯшед. чаро? вазифаи ман дар ноҳияи Ванҷ бад набуд, хуб буд. ҳарчанд ба вазифаи баланду пурмасъулият омада бошам ҳам пушаймонам. подоши хизмат ҳамин аст. кани давлату давлатдорӣ, кани тартибу низом, кани волояти қонун. пас чӣ бояд кард? ба ҳама сокинони Дарвозу Ванҷӣ бигӯем ки дигар ба маркази вилоят наоед? пас ҳамаи шаҳри Хорух куҷ мандем бирем? дигар дар куҷо кору фаъолият кунем? дар куҷо таҳсил кунем? чӣ кор кунем? ин кадом аср аст? кадом давр аст? кадом давлат аст ки қонунҳои ҷангал ҷорӣ ҳастанд? пас чунин хулоса кардан мумкин аст ки дар Хорух илму фарҳанг, зиёӣ, маълиму олиму донишманд қадру қимате надорад.
اینجا به قانون شک دارن، به مقامات باوری ندارن، موقع زیایان رو دستگیری نمیکنن. فرمان امام زمان را انکار کرده، حالا که چند روز پیش طلیقه امام زمان آخان صادر شده بود. برای آنها همه این یک طرف و سخن یک جنایتکار باقی ارزش دارد. کنی بگوید باقی در محله خورق بالا یا در شهر خورق چی کاری خوب را انجام داده است؟ مگر یک سنگ بالای سنگ گذاشته است؟ به خلق و ملت چه خدمت کرده است؟ این جنایتکار پدر و مادر داشت که نسبت پدر و مادر ما سخنهای قبیح و تحقیر میکنه. در کدام مکتب تحصیل کرده است که نسبت آموزگار تحقیر و شکنجه را روا میبینه؟ برای چی اینقدر پیشروی و دستاوردها را نادیده گرفته از یک اوباش و جنایتکار طرفداری میکنه؟ کنی فرهنگ، کنی معرفت، کنی آر و ناموس. من نسبت تقریر نویه‌های اشکاشی و مرغاب کار ندارم، لیکن وضعیت همین خیل ادامه یابد، مردمی بانج درواز تحقیر و شکنجه شوند. من طرفدار اون هستم که همین دو نوحه از هیئت ولایت برآمده برشت یا کلاب همراه شوند. این چی کار است؟ این چی تحقیر است؟ اگر همین جنایتکار محمد باقر رو جزا نگیرد، مجبور میشیم که رفته در غرم یا در کلاب کار و فعالیت کنه. من از مقامات‌های حفظ حقوق قاطعانه خواهش می‌نمایم که نسبت عمل‌های جنایتکارانه محمد باقر که به شأن و شرف من و در سیمای من به شأن و شرف زیایان و آموزگاران و ساکنان ونج تأخیر نمود، چاره‌های قانونی اندیشیده شود. در عکس حال من به مقامات بالایی کشور شکایت میکنم.